ҷиҳати пешгирӣ ва олуда нашудан аз вирусу микробҳо, пайдо нагардани бемориҳои нобаҳангом ва ҷилавгирӣ аз пайдоиши бемории хавфноки коронавирус бо иқдоми муассисаи давлати назорати санитарию эпидемиологӣ ва дигар ниҳодҳо дар ноҳияи Сангвор ҳамарӯза дар кӯчаю хиёбонҳо, корхонаyu ташкилот, муассисаҳои тандурустию маориф, марказҳои савдою хизматрасонӣ, варзишӣ ва хонаҳои аҳолӣ бо маҳлули гипохлориди натри безарар гардонида мешавад. Тадбири мазкур дар вақти камодан будани кӯчаву хиёбонҳо сурат гирифта на танҳо ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус гузаронида мешавад, балки чунин амалҳои дезинфексионӣ боиси тозаю озода гардани маҳал аз микробу вирусҳо ва пок шудани кӯчаю ҷойҳои ҷамъиятӣ мегардад. мо кормандони соҳаи тандурустӣ ҳамарӯза барои пешгирии бемории сирояти коронавирус COVID-19 дастаҷамъона дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида истодаем. Барои пешгирӣ аз ин бемории сироятӣ тамоми муассисаву ташкилотҳо кӯчаю хиёбонҳои ноҳия бо маҳлули кипохлорид безарар гардонида шуданд. Инчунин кормандони муассисаи давлатии назорати санитарию эпидемиологӣ дар ҳамбастагӣ бо мутахассисони муассисаи давлатии безараргардонӣ ва беҳдоштӣ, саҳни ҳавлию дуконҳои савдо, марказҳои хизматрасонии маишиву маъданӣ ва дигар мавзеъҳои ноҳияро бо маҳлули гипохлориди натри безарар гардонида истодаанд. ҷиҳати мавриди амал қарор додани нақшаи безараргардонии корхонаву ташкилот, кӯчаву хиёбонҳои ноҳия бо дастгирии масъулину мутахассисон ва кормандони муассисаи давлатии назорати санитарию эпидемиологии ноҳия аллакай як зумра корҳои тарғиботию беҳдоштиро низ дар ҷойҳои сераҳолӣ анҷом доданд. Ҳамчунин дар рафти тадбирҳои мазкур миёни сокинон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда қайд намуданд, ки дар ин давра махсусан падару модарон масъулияти худро дар таълим ва тарбияи фарзанд дуча намоянд ва онҳоро ба корҳои муфид ҷалб созанд. Инчунин ба тозагии худ ва гирду атрофи маҳалли зист низ аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. Филиали маркази омӯзиши калонсолон дар ноҳияи Сангвор самти фаъолияти истеҳсолиашро иваз намуда баҳри пешгирии аҳолӣ аз вабои аср коронавирус ниқобҳои тиббӣ омода намуда истодааст, ки аллакай зиёда аз 6000 он ба аҳолии ноҳия дастрас гардиданд. ғайр аз ин аз ҳисоби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Сангвор 2000 ниқоби тиббии ройгон духта шуда дастраси аҳолӣ гардонида шудааст. Бояд гуфт иқдоми мазкур саривақтӣ буда барои пойдории солимии ҷомеа ва пешгирӣ намудани аҳолии кишвар аз бемориҳои сироятӣ ва мавсимӣ нақши муҳим дорад.